рӯз ба хайр, катбонуни азиз. Имрӯз тарзи таҳияи як намуд кулчақанди хеле хушмаззаро пешниҳод менамоям, ки бо як пиёла чой хӯрданаш ҳаловати дигар дорад ва хеле хушмазза аст. Умедворам ба шумо писанд меояд. Ташаккури зиёд. хуб, дӯстони азиз, барои мо дар инҷо 150 грамм маргарин, 200 грамм об, 100 грамм равғани растанӣ, ҳамаш бояд дар ҳарорати хона бошанд. хуб омехта карда, орд ва разрехитилро якҷоя карда хамир мекунем. Хамири мо бояд на сахт набошад, мулоимак бошад ҳамаш. хуб онро хамир карда бо ду зволача тақсим мекунем. Хамири мо бояд ним соат дар холодильник, яъне дар яхдон дам гирад. хуб, мо дар инҷо золаи якумро тунук карда, шакар ва чормағз карда мепечонем дар духовка дар ҳарорати 180 градус дар муддати 25 дақиқа мепазем. хуб, дӯстони азиз, дар инҷо видеои мо ба анҷом мерасад. Танисияту хона обод бошед, дар паноҳи Аллоҳ бошед.